ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилоотии ахбор аст. мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. дар минтақаҳои гуногуни сайёра моҳи июн гармии ҳаво ба 50 дараҷа расид. коршиносон таъкид менамоянд, ки агар партоби газҳои гулхонаи пешгирӣ карда нашавад, дар оянда низ ҳаво боз ҳам гармтар мешавад. олимон тавсия медиҳанд, ки яке аз роҳҳои пешгирӣ аз тағйирёбии бо суръати иқлим бештар шинонидани дарахт ва зиёд намудани ҷангалзор мебошад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаи ҳалли мушкилоти тағйирёбии иқлим таваҷҷӯҳи ҳамаҷониба зоҳир карда мешавад ва меҳвари ташаббусҳои байналмилалии давлати моро дар соҳаи об аз ҷумла пешгирии ҳолатҳои тағйирёбии иқлим низ ташкил медиҳад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Сарвинози Суҳроб. моҳи июни соли равон дар тарихи мушоҳидаҳои обу ҳавосанҷӣ гармтарин моҳ ба ҳисоб меравад. дар ин моҳ дар бисёре аз кишварҳои дунё, аз ҷумла дар қисми ғарбии Федератсияи Россия, Канада ва бештарин кишварҳои Аврупо ҳарорати ҳаво аз меъёри муқаррарӣ зиёд будааст. гармии тоқатфарсо дар қисми шарқии Федератсияи Россия боиси сар задани сӯхтори беш аз зур гардид. аҳолии Ҳиндустон ва Ҷумҳурии Исломии Покистон аз гармии тоқатфарсо ва хушксолӣ, ки дар 10 соли охир бесобиқа арзёб мегардад, ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ мебошанд. таъсири тағйирёбии иқлим дар солҳои охир чӣ хеле ки мо мушоҳида мекунем авҷ гирифта истодааст ва дар таърихи мушоҳидаҳои бисёрсолаи созмони умумии ҷаҳонии метеорологӣ дар соли аз ҳама гармтарин дар миқёси ҷаҳон соли 2018 буд. ин ҳисоботе ки гӯё ки дар соли 2019 нашр шудааст. ва албатта дар соли ҷорӣ, дар моҳи июни соли ҷорӣ дар миқёси ҷаҳонӣ боз ҳам гӯё ки ҳарорати аз ҳама баландтарин ба қайд гирифта шуд, ки ин яке аз рекордҳои баланд будани ҳарорат дар сайёра нишон медиҳад. дар шаҳри Ченнаи Ҳиндустон, ки зиёда аз 9 миллион аҳолӣ дорад, гармии тоқатфарсо ва хушксолӣ боиси норасоии оби нӯшокӣ гардид. вобаста ба ин ҳукуматдорони Ҳиндустон ба аҳолии шаҳри мазкур тавассути қатораҳои махсус об интиқол медиҳанд. дар робита ба норасоии оби нӯшокӣ фаъолияти аксари корхонаҳо, меҳмонхона, қаҳвахона, тарабхонаҳо ва муассисаҳои таълимии шаҳри Ченнаи Ҳиндустон қатъ карда шудааст. хадамоти марбутаи шаҳр таъминоти об ба аҳолиро 40% маҳдуд намуданд. коршиносон гармии тоқатфарсо ва хушксолӣ дар шаҳри Ченнайро ба тағйирёбии бо суръати иқлим алоқаманд медонанд. коршиносон мегӯянд, агар партоби газҳои гулхонаӣ пешгирӣ карда нашавад, дар оянда низ ҳарорати ҳаво боз ҳам гармтар мешавад. ҳангоми қабул гардидани созишномаи Париж, ӯҳдадории ҳар як давлатҳо ҷиҳати нигоҳ доштани ҳарорати ҳаво дар меъёри на зиёд аз 1.5 дараҷа қабул гардидааст, ки аллакай дар сайёраи мо дар соли 2018 ҳарорати ҳаво ба 0.89 дараҷа, яъне тақрибан ба 1 дараҷа аллакай ҳарорати ҳаво баланд шудааст дар худи сайёра. бинобар ҳамин агар роҳҳои мутобиқшавӣ, роҳҳои паст кардани газҳои гулхонавӣ дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ба роҳ монда нашавад, мумкин аст ки то соли 2030-2050 аллакай ҳарорати ҳаво аз ин меъёре ки дар ҷаҳон қабул шудааст гузарад. дар кишварҳои Аврупо моҳи июни соли равон ба ҳисоби миёна гармии ҳаво аз меъёри муқаррарӣ 2 дараҷа зиёд шудааст. ин шароит дар қисмати Аврупо ҳам хеле авҷ гирифт ва дар давлатҳои Фронса, дар давлатҳои гӯё Аврупои ғарбӣ бисёр ҳарорати баланд ба қайд гирифта шуд, ки агар дар Франсия нигоҳ кунем, агар дар ин қисмат бисёри аҳолӣ танқисии оби нӯшокӣ кашиданд, ба нарасидани маводи зарурат доштанд ва бисёр талафоти ҷонӣ ҳам дар ин қисматҳо ба қайд гирифта шуд. ба андешаи коршиносон роҳи асосии мубориза бар зидди тағйирёбии иқлим ин шинонидани дарахт мебошад. дар ин бора олимони Институти технологии Швейтсария хабар медиҳанд. сабаби асосии гарм шудани иқлим дар партоби корхонаҳои бузурги саноатӣ арзёбӣ мегардад. дар зиёда аз 30 минтақаи Франсия барои истифодаи об маҳдудиятҳо ҷорӣ карда шудааст. тадбири ба таври меъёрӣ пешниҳод намудани об дар 32 минтақаи Франсия дар заминаи хушксолӣ ва тораф гарм шудани ҳаво ба роҳ монда шуда, ҳатто дар чанд минтақаи дигар вазъи фавқулода эълон гардидааст. Сарвиноз Суҳроб, Меҳрӯзи ҷумъа, ахбор.
барномаи ахборро идома медиҳем. Дар шаҳри Гулистон ба истиқболи 28-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва рушди сайёҳӣ корҳои ободонию созандагӣ идома дорад. Дар ин муддат таваҷҷӯҳи меҳмонони дохилию хориҷӣ ба минтақаи истироҳатии шаҳри Гулистон афзуда, татбиқи нақшаи лоиҳаҳои инфраструктураи сайёҳӣ ба рушди туризм нигаронида шудааст. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. даврони истиқлолияти давлатӣ марҳилаи пешрафту шукуфоии шаҳри Гулистони вилояти Суғд гардида, дар доираи омодагиҳои ҳамаҷониба ба истиқболи ҷашни фархундаи 30-солагии истиқлолияти давлатӣ нақшаҳои нави бунёдкорӣ, ободонӣ, сабзу хуррамгардонӣ амалӣ мешаванд. бо бунёди пояи парчами давлатӣ ва майдону гулгашти он, бо маблағҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар шаҳри Гулистон як мавзеи ободон ба вуҷуд омада, дар хиёбони марказӣ пояи нишони давлатӣ бо гулгашту фаввораҳо барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон сохта мешавад. дар соли 2019 тибқи нақшаи чорабиниҳо дар ҳудуди шаҳру шаҳракҳои Гулистон 71 иншоот сохта мешавад ва дар ин давра 60 иншоот бунёду ба фаъолият оғоз карда, қисми иншоот барои истифода омода мегарданд. ниҳолҳои сӯзанбаргу ороише ки дар давраи зимистон дар қад-қади роҳу хиёбони марказӣ аз даромадгоҳ то минтақаи истироҳатӣ шинонда шуда буданд, бо фоизи баланд сабз гардидааст, зеро дар давраи шинондану нигоҳубин ба қоидаю талабот риоя намуданд. сабзу хуррамгардонӣ, ободонӣ ва бунёди иншооти истироҳатӣ табобатӣ ба ҷалби бештари меҳмонони дохилию сайёҳони хориҷӣ барои баландбардоштани хизматрасониҳо шароити мусоид фароҳам меоварад. шаҳри Гулистон соҳили обанбори баҳри Тоҷик дорои имконияту потенсиалҳои рушди туризм ба хусус сайёҳӣ, табобатӣ, истироҳатӣ мебошад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати бо суръат тараққӣ додани рушди соҳаи сайёҳӣ, воридоту таҷҳизоти маводи сохтмонӣ, иншооти сайёҳӣ аз пардохтҳои андозии гумрукӣ озод карда шудаанд ва албатта ин соҳибкоронро ҳавасманд намуда истодаанд ки то ин ки онҳо низ ба рушди соҳаи сайёҳӣ эътибор дода саҳми арзандаи хешро гузоранд. бунёди маҷмаи истироҳатию сайёҳӣ дар соҳили баҳри Тоҷик аз иншооти замонавии сайёҳӣ маҳсуб меёбад. иншоот дар масоҳати 4,3 гектар барои қабули 250 нафар меҳмонон истироҳаткунандагон сайёҳон бо маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд сохта мешавад. бинои асосии маҷмӯа дорои 37 ҳуҷраҳои истироҳатӣ, табобатӣ, солимгардонӣ, ҳавзи шиноварӣ, 2 толори маҷлисӣ, чорабиниҳо буда, биноҳои ёрирасон, фаввораҳо, шаршараҳо, ободонӣ, кабудизоркунӣ ва истироҳатгоҳ тибқи лоиҳа намуди зебою назаррабо бахшида ҳамаи шароитҳои истироҳату фароғат фароҳам меоянд ва дар ин мавзеъ фазои зебо эҷод мешавад. дар иншоот корҳои сохтмонӣ аз ҷониби 12 идораyu муассиса ва ширкати сохтмонӣ бо фармоиши идораи сохтмони асосии вилояти Суғд дар асоси ҷадвал ҷараён доранд. ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар баробари бунёди коргоҳҳои истеҳсолӣ ва иншооти маъмуриву иҷтимоӣ ҳамзамон мактабу таълимгоҳҳои нав сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд. дар ноҳияҳои Хуросон ва ҷайҳуни вилояти Хатлон биноҳои нави таълимӣ бунёд карда шуда, иншооти мактабу маориф ба соли нави таҳсил омода карда мешаванд. гузориши ҳамкоронамон. аз шӯъбаи маорифи ноҳияи Хуросон иттилоъ доданд ки то солгарди навбатии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ду таълимгоҳи нав сохта мавриди истифода қарор мегирад. охирин корҳои сохтмонӣ дар бинои иловагии рақами 59 ҷараён дошта, ба ҳамин тартиб дар шафати муассисаи таълимии рақами 29 низ мактаби нав иборат аз 8 синфхона бунёд карда мешавад. таълимгоҳ аз ҷониби бунёди миллии иҷтимоии маблағгузории Тоҷикистон қомат афрохта барои беш аз 300 нафар пешбинӣ шудааст. муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 29 ноҳияи Хуросон аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маблағгузорӣ шудааст. иборат аз 8 симхона, 3 та кабинет, дар як баст 192 хонанда таҳсил мекунад. ин муассисаро аз тарафи ҷаноби олӣ барои 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон як тӯҳфаи арзанда медонем. дар ноҳияи ҷайҳун низ ба истиқболи ин санаҳои мубораку фархонда иншооти мактабу маорифро низ бунёд мекунанд. бо дастгирии мақомоти иҷроия ва саҳми соҳибкорони ватанӣ дар шаҳраки Дӯстӣ ва деҳоти Якадини ноҳияи ҷайҳун бештар аз 15 адад бинову иншооти гуногун мавриди истифода қарор мегирад. бахшида ба ҷашни 30-солагии соли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати шаҳраки Дӯстӣ зиёда аз 93 адад иншоотҳои ҷашнӣ ба нақша гирифтааст ки то имрӯз мо 40 иншоотро пурра сохта ба истифода додем. дар 24 иншоот корҳои сохтмонӣ идома доранд ва нақша дорем ки то охири соли 2019 зиёда аз 30 иншоот дигарро сохта ба истифода диҳем.
با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه جیهون در حدود جماعت‌های دهات سیمخانه‌های نوی ایلوگی بنیاد کرده شده، دیگر مؤسسه‌های تعلیمی نیز به سال نوی خوانش همه‌جانبه آماده کرده می‌شوند. از طرف اساسیاسیون کمیته پدر و مادران در 44 مؤسسه تعلیمی تعمیر رفته شده است. ساختمان سیمخانه ایلوگی موافق نقشه 67 سیمخانه بود، عین حال 43 سیمخانه ایلوگی ساخته شده است. در ناحیه کوشانیان هم اطلاع دادند که به پیشواز این صنایع بزرگ ملی 250 انشاءات گوناگون را ساخته مورد استفاده قرار می‌دهند. تنها در دهات زرگر و اوریان ناحیه کوشانیان بیش از 30 انشاءات از جمله سیمخانه‌های ایلوگی و مؤسسه‌های بخش تندرستی قامت می‌افرازند. امروز با استقبال جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان 46 انشاءات طبق نقشه چهارمینو به خط گرفته شده است که این از قبیل کاشانه حسن، تالار ورزشی، میدانچه ورزشی، بنگاه طبی، حمام، سرتراش خانه، کارگاه دوزندگی که این برای تشکیل نمودن جای کاری شهروندان میباشد. توجه به سمت مکتب و معارف از دستور هدایت‌های پیوسته حکومت مملکت ابتدا گرفته هدف از آن تأمین شرایط مساعد علم آموزی برای فرزندان زحمتکشان میباشد. در ناحیه بخش ساختمان 50 سیمخانه ایلوگی و 4 بنای ایلوگی تعلیمی وسعتناک جریان دارد. ساختمانچیان کوشش میکنند که در دوام تا یک سال آینده دبستان‌های جدید را همچون تحفه ارزنده تقدیم استادان و شاگردان نمایند. در جماعت دهات توگرک ناحیه واسه با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان دو انشاءات نوی آبرسانی بنیاد می‌گردد که از این حساب قریب 9000 اهالی دهات با آب تازه نوشاکی تامین می‌شوند. در دهات مذکور سال روان با جلب صاحبکاران باید 6 چاه عمودی از نو برقرار کرده شود. گزارش سید جعفری محمدعلی و خورشید نادرخان. در جماعت دهات توگرک ناحیه واسه بخشیده به استقبال جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان برای پیشرفت وضع اقتصادی و اجتماعی، تشکیل جایهای نوی کاری و حل مشکلات ساکنان، ساختمان زیاده از 30 انشاءات نوی ادامه دارد که از این شماره 5 عدد آن با مقصد بهتر نمودن تامینات اهالی با آب نوشاکی راه اندازی کرده شده است. در اساس این نقشه چهاربینی و اجرای نشانداد پیام پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم ملی رحمان به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان در سمت عملی گشتن برنامه اصلاحات سوهای آبی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2025 اوید به تامینات اهالی با آبی با صفت آشامیدنی با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان در دهه توگرک و صلح‌آباد جماعت دهات مذکور انشاءات نوی آبرسانی بنیاد می‌گردد که از این حساب قریب 9000 اهالی دهات با آبی تازه نوشاکی تامین خواهد شد. در دهه خواجه مومین و چهاردره این جماعت دهات نیز در دایره وسعت تدبیرهای آبادانی از جانب صاحبکاران محلی با ساختن چاه‌های عمودی مشکلات نارسایی آب نوشاکی برطرف کرده می‌شود. در مجموع در حدود جماعت دهات توگرک بنیاد به برقرارسازی 8 چاه عمودی به نقشه گرفته شده، الکی 4 عدد آن برقرار و در دهه صلح‌آباد 2 چاه عمودی نو ساخته به استفاده داده شده است. از نداشتن نقطه آب نوشاکی ما تنگسی می‌کشیدیم. مؤسسه پورا با آب تامین کرده شد که مشکلات آب در دهه هم حل خود را یافت. در جماعت دهات توگرک ناحیه واسه امسال باید انشاءات آبرسانی دهه صلح‌آباد و توگرک و 3 چاه عمودی دیگر مورد استفاده قرار داده شود که از این حساب مشکلات چندین ساله ساکنان یک چند دهه و 2 محله نوبنیاد برطرف می‌گردد. ادامه اخبار. از 5 تا 20 ایولی سال روان در شهر گلستان ولایت سوخت خوانندگان به استراحت تابستان فرا گرفته شدند و در این دوره المپیادای ملی جام یونسکو اوید به اریتمتیکای ذهنی و تکنیکای رباتسازی گذرانده شد. گزارش خبرنگاران ما در این خصوص. در المپیادای ملی جام یونسکو اوید به اریتمتیکای ذهنی و تکنیکای رباتسازی خوانندگان لیسه اینترنتی برای خوانندگان بالایقت جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه اشتراک کرده صاحب جایهای افتخاری گردیدند. خوانندگان پس از اشتراک در المپیاد و انجام استراحت در لاگر از شهر خوجند به دوشنبه برگشتند. در دایره فراگیری خوانندگان در لاگر در همکاری با امپریای دانش المپیادای ملی جام یونسکو 2019 اوید به اریتمتیکای ذهنی و تکنیکای رباتسازی اینچنین دیگر محفل‌های ذهنی دایر کرده شد که در آن زیاده از 100 نفر کودکان از تمام شهر و ناحیه‌های مملکت اشتراک نمودند. در المپیاد کوبک یونسکو 2019 جای اول را گرفتم. اشتراکچیان قابلیت ذهنی خود را از روی 6 بخش سنجیده با گرفتن جایهای افتخاری سزاوار گشتند. من هنگامی در لاگر تابستانه بودنم در المپیاد ملی جام یونسکو 2019
оид ба арифметикаи зеҳнӣ ва техникаи роботсозӣ иштирок кардам. хушбахтона соҳиби ҷои ифтихорӣ гаштам ва дар оянда ният дорам ки дар дигар олимпиада иштирок намоям. ташкили олимпиадаи миллии ҷоми юнеско 2019 оид ба арифметикаи зеҳнӣ ва техникаи роботсозӣ ва дигар чорабиниҳои маърифатӣ дар ташаккули зеҳнии наврасон нақши муҳим мегузорад. ҳамчунин кӯдакону наврасоне ки дар ин лагер ҷалб шуда буданд дар маҳфилҳои кулолгарӣ, рақси миллӣ, забони англисӣ ва курсҳои арифметикаи зеҳнӣ ва техникаи роботсозӣ ба омӯзиш фаро гирифта шуданд. дар истироҳатгоҳи пули сангини шаҳри Норак дар баробари ба истироҳату фароғат фаро гирифтани кӯдакону наврасон ҳамчунин ба онҳо забонҳои хориҷӣ низ омӯхта мешаванд. гузориши хабарнигорони мо аз шаҳри Норак. 6 рӯз мешавад ки Беҳрӯз ҳамроҳи ҳамсолонаш дар маҷмӯаи истироҳатию фароғатии пули сангини шаҳри Норак ки дар мавзеи хушобу ҳавои соҳили дарёи Вахш бунёд гардидааст, ба истироҳат фаро гирифта шудааст. Беҳрӯз дар баробари дӯстони зиёд пайдо кардан дар ин маҷмӯаи истироҳатӣ сатҳи забондонии худро мукаммал намудааст. зеро дар ин ҷо дар баробари ба фароғат машғул гардидан устодони соҳибтаҷриба ба онҳо нозукиҳои забони русиро омӯзониданд. من اینجا آمدم رفیق پیدا کردم. من حس کردم که زبان روسی من خیلی خوب شد. дар ин маҷмӯаи истироҳатию фароғатӣ ки бо назардошти тамоми хусусиятҳои хоси мавзеъ, оби софу равон ва имконоти дигари фароғат бунёд ёфтааст, барои хонандагон шароити муосири забономӯзӣ муҳайё гардидааст. барои мукаммал намудани савияи дониши хонандагон, омӯзгорон аз донишгоҳи славянии Русияву Тоҷикистон ҷалб гардиданд. ҳар сол тобистон мо хонандагони мактаби миёнаро ба лагери забономӯзӣ аз ҷумла забони русӣ ҷалб менамоем. гузарондани озмунҳои гуногун миёни хонандагон дар ин маҷмӯаи фароғатӣ ба он боис гардид ки беҳтаринҳо бо сипоснома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ гарданд. бояд гуфт ки ҷиҳати ба истироҳату фароғат фаро гирифтани кӯдакону наврасон дар фасли тобистон дар истироҳатгоҳҳо тадбирҳои зарурӣ андешида шудааст. дар баробари он ки хонандагон дар истироҳатгоҳҳо ба фароғат фаро гирифта мешаванд, ҳамзамон сайқал додани донишу маҳорат ва мукаммал намудани забономӯзӣ аз ҳадафҳои дигари ҷалби хонандагон ба истироҳатгоҳҳо ба ҳисоб меравад. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, саломат бошед.